Кули Панҷруд, баъди қишлоқи Панҷруд кули Хурдак ном мешавад. Сама кули хурд рафта маҷрош то ба осиёби инҷа мебарад. Дар байни кули панҷум ва шашум қарор дорем. Манзараи бачаҳо мегӯянд, ки чизе онам барфо ҳамин баланс ки аз чанд рӯз пештар буда. Ина бинед, ранги дар байни кули панҷум ва шашум ин як нарчаки майда. На самом деле, мегӯяд, қисми асосии об поёни ҳамчи хати меравад. Кули шашум, кули Марғзор. Инаям аллакай чиз маҳкама мебинем. Пас аз чанд вақт баъд баъд мезана, айтам мегӯяд. Мебинем, инами омода пеши раш маҳкам шудаги буд. Ин лаба ин вақте агар баланд шавад, то раҳ мебаромада. Ин кулам нисбатан калонтар ая. Ин кул зимистон ях мекарда. Ина гапи бачаҳо, болош ях мекунад то ҳам дараҷаи ғафсии ях боомада, ки хар меган медона, ки болош қати ҳаракат кунад. Баландтара нисбатан ва инҷо нисбатан хунук мешавад. Хай, бинем, ки он аллакай мо дар ҷое ҳастем, ки як камтар болотараш барф мекунад. Она барф намоё най ё ки таги ҳам барф. Он ҳам қишлоқи Метова чӣ ном дорад? Қишлоқи Оби Ҳаёт. Он қишлоқ қишлоқи Оби Ҳаёт буда. Баъзе солҳо ҳамин қишлоқ чи Чақир, мана ин Чақира. Насиро. Як ҷои аҷоиб, аҷаб буда, аҷиб аҷаб. Даром смех. Аҷоиб. Мусиқӣ. Раҳам аҷоиб кухта назар. Ина бинед.